Ассалому алайкум бародаро, кадомеда ки сейскарта дар кор мешавад дар дохили Великобритания ва офиси мо ҳаст дар Лондон аст. Метонем биёен аз тест бигзарен, легал ҳаст, ҳама чиз қоидави аст, бе ягон проблема метонем аз тест бигзарен ва баъдан сейскартҳои худтона бигирем. Бисёри бародарои мо ки агар мастер мехоҳанд ё ки level 2 мегӯянд ё ки labor мегӯянд, ҳамчунро аз работи дар кортон мешавад. Тест соати 8:30 саҳар сар мешавад то соати 2 обеда ва баъдан рӯзи панҷшанбе ва рӯзи шанбе бозор тестҳо мегзарад. Шумо дар онлайни як рӯз ва як бор омада теста мегзаред, дуюмбора метавонед биёед сейскартотонро бигиред. Илтимос мекунам, айдомо ҳар ҷояда ки гап мезанам бовар накунед шум ва машиникҳо бисёр шидагианд. Ба ҳамин хотир мо омадам дар ҳамин офис гузарондаистам ки то шумо аниқ биёед, бибинед офиса, дар тест иштирок кунед ва дар саволотон ҷавоб бигиред. Номерои ватсапам мемонам, ватсапда илтимос кадомед ки точно омаданӣ ҳастӣ барои сейскарта кардан ҳамоно нависед. Дигар барои дигар проблема бошад чорни список мекунам ва баъдан номери ватсап +44 794 785 0005 метавонед ки занг занед ва сейскартотонро биёед бигиред ва метавонед як бор нишон кунед. Thank you brother. ва баъдан сейскарта мегуна аст, як бор нишон бикунед. Сейскарта чизе ки мебинед шахсията руша нишон дадем. Шумо аз рӯи штрих-кодша метавонед ки бисанҷед дар баз задани ва дар инҷа аз рӯи номератсияша метавонед бисанҷед. Дар инҷа ном фамилиятон мешавад ва карта ин labor ҳаст. Ва айни ҳол агар мавзу бигӯм ки нархаш чанд сум аст, бисёри баъд машиникҳо гирифта дар сайтҳои худшон мемонанд, шуморо фред мекунанд. Ба ҳамин хотир номери ватсап ма додам, дар номери ватсап навис кадоме ки точно омаданӣ дар давоми 2 ҳафтаи кори сейскарта тайёр мешавад. биё бигӣ бира дал шикор кардан бигӣ. Худованд нигаҳбон. Ассалому алайкум аз Лондон.